салом алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайр ва шодӣ мегӯям дӯстони азиз, ва ҳар ки ҷое бошен худованд нигаҳбонтон бошад бародаро. ва дар навори имрӯзаи мо бародаро рисункаи абр мебошад. ва бисёри бародаро гуфта буданд ки ягонта рисункаи абр ё ягон намуд рисунка дар паталог пешкаши мо гардон, иштоби камрасход боша ва экономичный боша. ина бародаро барои шумо рисункаи абр бо камтарин расход ва дар ҳамин паталог бародаро 3 литр эмулсияи расход шидагия ва 4 дона колери кабути осмонӣ ва баъдан ним қити клеи пева расход шидагия бародаро. баъдаш шпаклёвка задани паталогка задем, фугоин зем, шпаклёвка зем, баъдан расход шафтисам ва баъдаи кабути осмонӣ задан бародаро, рисунка бировардан, мақсад свети кабути осмонӣ. баъдан рисункаро ба баллончики мо мебарорем, баллончикҳои ҳамин краскаҳои сафеди абишни қатӣ, ҳамин баллончикҳои 10-15 см қатӣ рисункаи абр мебарорем. дар як хона 6 ба 3 10 дона баллончик меравад бародаро. агар бихоҳем дар рафти навор ҳаст, бихоҳем ки ҳамхел серанги фасон биёяд, 10 дона баллончик истифода мебарем ва трафаретоша ба дил хоҳ кардон метавонем ҳамхел шакли давра бибарем, падоби афтобворӣ ва баъдан ҳамхел гиридвана ва кругша ба баллончик краска мезанем. баъдшам ҳарҷо бризгат мекунем, иштоби тариқи хиратчопак бута падоби сурати афтобворӣ шавад. ва дил хоҳ кардонам шумо ҳам метавонед рисункаи абр бибарен, маъқули дили хитон трафарет тайёр кунем, баъдан ситора тайёр кунем. баъди ситора бо як намуд трафарети дигар типа сангвори меояд, анамувори чӣ бигӯм тариқ ва осмон ситора меғалтанд, мегӯянд санга, чӣ падоби анамвори як рисункаи дигар ҳам мебарорем, секанҷавори типа шакли ракета метавонад байнда задагия ва баъдан ҳамхел рисункаи абр мезанем. шумо агар бихоҳед ҳамхел абротон серанги фасон биёяд, 10 дона баллончик истифода мебарем бародаро. агар бихоҳед берангтарак биёяд, 10 дона не 6 дона 6-7 дона истифода мебарем. инам беранг биёяд падоб, инами агар беранг биёяд бигӯен 6-7 дона истифода мебарем. дар рафти навор дар охираш ҳастед, серангаш метавонед ҳамхел шумо ҳам трафарет бибарен бародаро ва паталогка кабути осмонӣ бизанед, маъқули дили хитон рисункаи абр партоен ва дастгирро фаромӯш намекунем бародаро. ҳама каса дар канал обуна мешем, лайка мемонем, фикрҳои хитона дар комментария менависонед ва видеои мо маъқултон шуда боша, агар бародаро дар имо, ватсап метавонем поделиться кунед, бо беҳтарин мешавад, як дастгири дигар барои моро мешавад. ва бисёриён номер суроғ мекарданд бародаро, номера мо дар охири видео мемонем, метавонед ҳар як видеои моро тамошо кунед, охириша номеромон ҳастае, ё видеоро то охира тамошо кунед, баъдан дар ҳамин номерро дар имо ё ватсап, телеграм бинависонед бародаро. бисёриён занг мезанед, мо кор дорем, рост гап ба ҳар як шумо намерасем бародаро, шутоби телефонда гап занем, агар телефонда гап занем кормо набуд карда наметавонем бародаро. ба вақти ёфтагӣ иншаалло қати ҳар яки шумо ҳамсӯҳбат мешем дар телефон ва бисёриён дар ватсап имо бинависонем, бо беҳтарин мешавад. ина фикри ҳар яки шуморо бародаро интизорам дар комментария метавонем фикрҳои хитонам бинависонед ва дастгирро фаромӯш накунед. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи моро бародаро.